мусаллама нурова 40 сол инҷониб дар хоҷагиҳои кишоварзӣ ба ҳайси чинакчӣ кору фаъолият менамояд. ин зани меҳнатдӯст дар як рӯз то 130 килограмм пахта ҷамъоварӣ карда ба нуқтаи қабул месупорад, ки дар як моҳ то 4 тонаро ташкил медиҳад ва зиндагиашро бо ҳамин минвол пеш мебарад. 150-140 оламыз 5 kunlikka. Ман ҳар 5 рӯз 150-160 сомонӣ ба ҳар килограмм пахтаи чида маблағ мегирам. Пахтачинакчиёни пешқадаме ки дар 5 рӯз 350-400 то 500 сомонӣ маблағ мегиранд. Бо мақсади иҷрои нақшаҳои имсола мо занону духтарон дар саҳро меҳнати софдилона менамоем. бо мақсади пешбурди зиндагӣ дар 3 моҳи фасли тирамоҳ занону духтарони хонашин ҳам ба саҳро баромада пахта мечинанд. ин занони заҳматкашро Сайрам Юлдошева, бригадири бригадаи рақами 2 ҳамраҳӣ месозад. Мен шу агросаноатга 3 yildan beri ман дар хоҷагии агросаноат 3 сол боз ба ҳайси бригадир кор мекунам. имсол дар бригадаи мо 40 гектар пахта кошта шуд. мо занону духтарон ба нигоҳубин ва парвариши он вобаста гардидем. бригада пахта майдоним бор. Шу пахта майдонимдан ҳар бир сентрдан аввали худо 30-35. Сайрам Юлдошева зимни суханронияш гуфт, ки дар майдонҳо ҳосил фаровон аст, лекин ноустувории обу ҳавои имсола ба ҳосилнокии майдонҳо каме таъсири манфӣ расонид. бинандагони азиз, чӣ хеле ки шумо мебинед, мо айни ҳол дар хоҷагии агросаноати шаҳри Турсунзода қарор дорем ва дар инҷо ҷамъоварии пахта шурӯъ гардидааст. ва чӣ хеле ки маълум мешавад, ниҳолони пахтаро имсол аз сабаби ноустувор омадани обу ҳаво ҳашаротҳои зараррасон зер карданд ва деҳқонон мегӯянд, ки бар зидди чунин ҳашаротҳои зараррасон 5 маротиба корҳои агротехникиро роҳандозӣ карданд, яъне ки заҳрхимикатҳо пошиданд. ҳамин гуна зараррасондани ҳашаротҳо ба ҳосилнокии майдонҳо таъсири манфӣ мерасонад. бо мақсади иҷрои дурнамои нақшаҳои имсола пагоҳ ҷамъоварии пахта дар аксар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Турсунзода оғоз мегардад. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов, барои барномаи иттилоотии хабар.